салом алейкум бародаро. Любителои Lexus GS 350 нигоҳ кунед GS чара қадр қомат чабинем бародаро. Гарени ват хушбуакай. Номерош ҳам гарени хушбуай, номерош падарка 5-6 мавҷа тонировка дора. Мошин, коробка, мотор, ходовой ҳамаш 100% ҳай. Ана савдо каде мако қати 120,000 сомон меган. Солиш 2014 винко чамемонум F Sport тоза. Ана мега ки мошини ма 100,000 90,000 нестай биёян ай пеш бинан устошон қати проверка кунан, савдо кунан, муомила кунан, бигиран баран. 4 диска балонаш пачка задагия бародаро. Ҳолати салони мошин. Салона нигоҳ кунем. Бу нахали сирхакай F Sport тоза. Байниша ина байнакаш бо чихолои сиёҳ кашдагиай. Мошинчашон гарени тоза. Дари пеш безключовой доступ. Датчик слипои зона дора. Ҳолати салони мошин 4 реза электропакет, памяти сидени, скаменко, лифт, многофункционални. Ина вин-кодаш бародаро, кадоми вин-код мепурсед на 14 моҳа. Де тарафа мультирул, датчик BSM, коробка автомат, 3 намуд режим, ҷойстики калон, монитори калон, лабоиш ягон ҷош трешина надора. Нархша 120,000 сомон гуфтесан. Бо савдо муомила мешавад. Номерои акара мемонум, занг бизанен, хитон савдо муомила кунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. Номерои ака поёни видеода ҳаст. ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунем бародаро. Салом алейкум бародаро. Як мошини арзони срочняк барои шуморо ёфтагием. Opel Zafira соли 2002, моториш як гашти қабрға. Ай ҳама моторе ки бисёр ами таксиҳо мегиранд, кор мекунанд бародаро. ҳуҷҷатош 6-7 моҳ тонировка, ҳуҷҷати солона дорад, 4 диска балонаш пачка, срочняка да пул дар кош дагай бояд буфшаш. нархша 45,000 сомон гуфтесай. бо савдо муомилаи хуб дора. кадом мида ки Opel Zafira дар кор буд. Немедленно бием вардорем, гирем барем бародаро. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Восе. ина ҳолати қафои мошин, 4 диска балонаш нав, ҳолати салони мошинаш ҳозир. ина салонш бинем, салонш тоза, газ бензин, газ Евро 4, пробегаш ана 500,000, 5 круг гаштагиай. хаё мошинои хизмати ё 1 миллион ам мегардан бародаро. ина ҳолати салони мошин, боло да люк дора. ина бародаро срочняка да пул дар корай. нархша 45,000 сомон гуфтесан. савдо муомила мешавад. номерои ака поёни видеода мешавад. ҳатман занг бизанен, хитон биёен, савдо муомила кунед. нигоҳ кунед ам дампери пеш кор дора бародаро. ба хайрай мегирен аз 300-400 соз мешавад. номерои ака поёни видеода мешавад. ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунед бародаро. салом алейкум бародаро. подписчикои автовосе. Toyota Axio тоза суроғ мекардем бародаро. Toyota Axio тоза суроғ мекардем. Toyota Axio Luxel соли 2007. срочно намешава када пул дар кош дагиай. ана номерош падарка, номерош гарени хушбуай, ҳуҷҷатош солонае бародаро. моториш як гашти люксели, 4 калпак, 4 балон, пачка, мотор, коробка, ходовой ҳамаш гаранти қати бародаро. ака мега чи ошибкаи мошина ёфтан, нархша минус мекунам. срочни нархиш 108,000 сомон бо савдо муомила дора. номерои акара поёни видеода мемонем. ҳатман занг зане, хитон савдо муомила кунед. калпакош қати балонош пачка. ҳолати салони мошин, салонаш латае бародаро, бо чихолои гарени фасон кашдагиай. ин мошина кадоми мешиносад ами Восе мегарда медона. ду дари пеш безключовой доступ, 4 реза электропакет. ана бакаош ҷамъ мешавад, ягон ошибка надора. бо як полни баки дига падарка, монитори калон, кондиционериш ях кор мекунад, коробка автомат, пробегаш ҳозир 222,000 радной пробеги худаш, лабоиш ягон ҷош кафидагӣ надора. ҳуҷҷатоша 3-4 рӯз пеш кардагиам бародаро. нархиш 108,000 сомон, савдо муомила дора. номерои акара мемонам, занг бизанен, савдо муомилаи хуб мешавад бародаро. номеро поёни видеода мешавад. ҳатман занг бизанен, хитон савдо муомила кунед. салом алейкум бародаро. подписчикои автовосе. як тайга Opel Astra омадагиай солиш 2000. ҳаминҷа як 20 минут акара розӣ кем ки ам мошин тарзантар бугу. моториш як 616, ҳуҷҷатош то ахири сола 4 моҳи дига ҳуҷҷат дора. ҳолати мошинчаро бинен. беруниш ягон кор надорад. 4
калпак 4 балонш нав на ҳолати қафои мошин моторш 1.616 утилизатсия дора нархша 58000 сомон меган бо савдо муомила дора бародаро ина ҳолати диска калпак балонош на ҳолати салони мошин қайнаи чихолошам меканен дур фурметен чихоли навош мемонем паталокшам хамидагия бародаро ҳолати салони пешдит реза электропакет газ бензин пробегаш 21000 кондиционердор коробкаш механик як бобом ҳаиш мекунад хеле мошина ғам додаги нестам бародаро срочни бобо да сум дар кошдага нархша 58000 сомон меган бо савдо муомила дора номерои тағара поёни видео да мемонам ҳатман занг бизанен хитон савдо муомила кунем бародаро салом алайкум бародаро любителои Lexus RX 350 севними бензин мошинчашон беҳад тозае бародаро хай нархшамни камтарак нархи қиматтар гуфтесан занг бизанен хитон савдо муомила кунен нигоҳ кунед мошин ягон проблема надора 4 диска балонаш пачка танаи мошин ягон кор надора срочни якада пул дар корай нархша 115000 сомон гуфтесан бо савдо муомила дора ин мега айнао мошинои 90000 ва 80000 нестай бародаро хайхтон тамошо кунен занг бизанен биёем бигирем брен нигоҳ кунен салон сиёҳ ҳай бародаро ягон ҷош даридагӣ кандагӣ надора бо ана чихолои гарени фасон каждагиай дар танаш ҳамаи деталош да винкодош ҳаст бародаро ино аз винкодша нишон метем нигоҳ кунен ина винкодаш бародаро 2006-2007 ду тарафа лифт памят сидени 4 реза электропакет ягон ошибкаш гирён нест 168000 радной пробеги хичи аст 68000 мил кондиционерш кор мекуна обогрев каменкои пеш коробка автомат хай мошинчашон гарени тозае бародаро бинависонен дар комментария ку нархш да арзанда ё не ҳуҷҷатош соло не 10 моҳи дига ҳуҷҷат таъинровка дорад номерои акара поёни видео да мемонам ҳатман занг бизанем хитон савдо муомила кунем номерои ака поёни видео да мешавад дар описани ҳатман занг бизанем бародаро мошин қарор дорад дар ноҳияи восе салом алайкум бародаро созентинҷен боз я некси гарени арзон мемонем то нигоҳ кунем бародаро на хадуай мошин 100% ай просто аккаунтар ҷазира ёз я моҳикаш мекунан абзорша мемонам бо диққат тамошо кунед нархи реални мемонем бародаро бо диққат то ахири видео тамошо кунед ҳама каса лайкора монед салом алайкум бародаро ина нигоҳ кунед мошинчара бинен ина абзорша то ахирша тамошо кунед нигоҳ кунед бо боло да лидар дора я поворотники на ин парара мечаспонем бародаро нами дта дискаш калпакш пайдагия надора тамом бародаро ҳуҷҷатош 8 моҳ 9 моҳи дига ҳуҷҷат дора види мошина бинен срочни якада пул дар корай моторш инжекторай солш 1994 10500 сомон бо савдо муомила мешава бародаро нигоҳ кунед ҳуҷҷатош қатъи утилизатсияш худаш 4000 сомон 4500 сомон мешава бародаро ина ҳолати диска балонош биен мошина ай пеш бинен ина мошин тоза на хаду ай бародаро ина ҳолати салони мошин ина газ бензин 4 реза электропакет коробка механик кондиционердор ай бародаро срочни якада пул дар корай нархш 10500 сомон бо савдо муомила мешава номерои акара поёни видео да мемонам ҳатман биёен мошин да ҳамин моҳикаи мо қарор дорад биёем бинен савдо муомила кунем бигирем баренш бародаро номерои поёни видео да мешава ҳатман занг бизанем